ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. ҳайати кории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода аз шаҳру деҳоти Панҷакент дида намуданд. бо мақсади шиносоӣ бо вазъи соҳаи кишоварзӣ, рафти иҷрои дастуру супоришҳои асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олӣ ва дар Маҷлиси васеъи ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, дар ҳайати вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода, раиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ Муҳаммад Саид Файзуллозода, раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода, директори агентии хоҷагии ҷангал Абдуҷаббор Юсуфзода, директори агентии беҳдошти замин ва обёрӣ Зафарбек Давлатзода, президенти Академияи илмҳои кишоварзӣ Амонулло Салимзода, муовини раиси вилояти Суғд Файзулло Қосимӣ ба шаҳри Панҷакент сафари корӣ анҷом доданд. дар оғози боздид аъзоёни ҳайати ҳукумати ҷумҳурӣ дар шафати шоҳроҳи Панҷакент айнӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ёрӣ ва рӯдакӣ дар ҳашари ниҳолшинонӣ иштирок намуданд. дар ин мавзеъҳо 150 бех ниҳолҳои санавбар шинонида шуд. зикр гардид ки баҳри амалӣ намудани марҳилаи аввали барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қарорҳои дахлдор ба тасвиб расида, дар соли 2025 дар шаҳри Панҷакент 204397 бех шинонидани ниҳол ба нақша гирифта шуда. то ҳол дар шаҳру деҳоти Панҷакент зиёда аз 10 000 бех ниҳолҳои гуногун шинонида шуд. муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода барои 300 000 бех шинонидани ниҳол ба масъулин дастур дод. таъкид гардид ки бо истифода аз ҳавои мусоид маъракаи ниҳолшинонӣ идома дода мешавад. гурӯҳи корӣ дар идома бо вазъи сарбанди канали Марғидар, пойгоҳи обкашӣ дар деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг ва корҳои соилмустаҳкамкунии дарёи Зарафшон дар ин мавзеъ шинос шуданд. ба масъулин ҷиҳати ҷудо намудани масолеҳи сохтмонӣ барои таъмири сарбанди канали Марғидар супориш дода шуд. дар идомаи боздид бо захираи мева дар сардхонаҳо дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ ва Лоиқ Шералӣ, захираи тухмии картошка дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳоти Сӯҷина ва Халифа Ҳасан шинос шуда, ба ин иқдоми онҳо ва ба истеҳсол ва захираи фаровони пиёз дар анборҳои кишоварзони деҳаи Сӯҷина баҳои баланд дода шуд. дар ҷараёни сафари корӣ ҳамчунин бо фаъолияти фермаи чорводории соҳибкор Урунбек Қурбонов ва бунёди тогзори нави ҳавозавӣ дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ошно шуда, ба истифодаи заминҳои кишт, ҳолати тогзор, омода намудани заминҳо ба кишти картошкаи барвақтӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. ба ҳайати кории ҳукумати ҷумҳурӣ иттилоъ дода шуд ки дар доираи иҷрои дастурҳои асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди боғу токпарварӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент барои эҳёи тогзори собиқа машҳур бо усули замонавӣ тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, сармоягузории саҳмдорон ва ҷалби шарикони рушд, кашидани хати оби полезӣ ба зиёда аз 240 гектар заминҳои канории деҳаи Ғӯсар мусоидат менамояд. дар 18 гектари ин заминҳо бо ҷалби мутахассисони варзида аз шаҳри Турсунзода бо усули ҳавозавӣ тогзори нав бунёд карда мешавад. то кунун чунин тогзор дар 10 гектар бунёд шудааст. баъди анҷоми боздидҳо дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо иштироки масъулони соҳаи кишоварзӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот, сарварони як қатор хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷаласа баргузор шуд. муовини сарвазири ҷумҳурии Сулаймон Зиёзода зимни ташреҳи вазифаҳое ки пешвои муаззами миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олӣ ва дар Маҷлиси васеъи ҳукумати мамлакат оид ба таъмини амнияти озуқаворӣ, истифодаи босамари замин ва ба ин васила афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ баён доштанд, таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба нишондиҳандаҳои истеҳсоли ғалла, сабзавот, картошка, полезиҳо, меваю сабзавот, ширу гӯшт, тухм ба ҳар нафар сокини шаҳр дар муқоиса бо меъёри муайяншудаи истеъмоли солона, ҳосилнокии зироат, ҳолати истифодаи заминҳои кишт, риояи қоидаҳои агротехникӣ дар парвариши ғалла, боғу ток, вусъат додани маъракаи ниҳолшинонӣ ба ҷои боғу тогзори кӯҳна бунёд намудани боғу тогзори интенсивӣ, бо оби полезӣ беҳтар таъмин намудани заминҳои кишт дар маҷмӯъ маданияти кишоварзӣ ҷалб намуд.
дастур дода шуд ки дар 70% заминҳои дар хоҷагиҳои кишоварзӣ барои кишти картошка пешбинишуда бояд дар моҳҳои феврал ва март кишти барвақтии ин зироат ки дар шароити ҳудуди ҳамвории шаҳр ҳосили хуб медиҳад гузаронида шавад. дар ҷаласа ҳамчунин оид ба таҳияи лоиҳаи ба як маҷро гирифтани дарёи Зарафшон, ба ҳисобгирии саҳеҳи заминҳои кишт, ташкили хоҷагӣ оид ба истеҳсоли тухмии картошка, такмили қонун оид ба хоҷагиҳои деҳқонӣ, норасоии кадрҳои соҳаи кишоварзӣ масъалагузорӣ сурат гирифта ба саволу дархости иштирокчиён посух гуфта шуд. соли равон ба таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 32 сол пур мешавад. ба ифтихори ин санаи фархонда дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент чорабинии идона баргузор гардид. имсол аз таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 32 сол сипарӣ шуд. 32 сол муқаддам 23 феврали соли 1993 дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бори аввал паради ҳарбӣ баргузор гардид, ки он рӯз расман санаи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда шуд. пас аз он ҳамасола имрӯз дар саросари кишвар ҳамчун рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ бо тантана ҷашн гирифта мешавад. шаҳри Панҷакент низ дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо рӯзи ташкилёбии қувваҳои мусаллаҳро таҷлил менамояд. ба ин муносибат дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоеви шаҳр чорабинӣ доир гардид. ҷамъ омад бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардида сардори раёсати маорифи вилояти Суғд Мадина Набизода сухан намуд. ӯ паёми шодбошии раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонида қайд намуд, ки хизмат дар сафи артиши миллӣ ва ҳифзи марзубуми ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳифзи ватан ӯҳдадорӣ ва муқаддаси ҳар як шаҳрванд буданашро Сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи олии ҳуқуқӣ эълон мекунад. طبق ماده 43 کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان حفظ وطن، حمایه منفعت دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس شهروند است. ترتیب خدمت حربی را قانون معین میکند. رئیس شهر پنجاکند عبدالخالق خالقزاده مردم شهر و دهات پنجاکند را به مناسبت روز تأسیس یابی قواهای مسلح شادباش گفته ذکر نمود که باید هر یک افسر و سرباز شجاع کشور همچون سپری با اعتمادی وطن در اجرای وظیفه‌های خدمتیشان همیشه هوشیار و زیرک باشند و هرگز فراموش نکنند که فضای آرام و آسوده امروزه تاجیکستان صاحب استقلال بر عوض جان صدها نفر جوانمردان با ننگ و ناموس ملت به دست آمده است. ما همیشه در خاطر داشته باشیم که مردم تاجیکستان با خدمتیان حربی قواهای مسلح خود افتخار می‌نماید. در سیمای هر یکی آنها فرزندان دلیر و شجاع وطن عزیزمان را می‌بینند و باور داریم که آنها به سوگند حربی خود همیشه صادق و وفادار می‌مانند. جوانان که آیندگان این ملت پرقناوت و این دیار بهشت آسایند، تلاش بر آن نمایند که در پیشرفت ارتش ملی سهم خود را گذاشته به خلق و وطن خود سربلندانه و جوانمردانه خدمت نمایند. در فرجام برنامه فرهنگی آماده نموده بخش فرهنگی مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی شهر خاطر حاضرین را بالیده نموده به سابقه‌داران و نفران خدمت نشان داده تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم گردید. گزارش مرتبه رحمان و خیام جورایف، شاحسین صالحوف و شهباز قربانوف. идомаи барнома барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Панҷакент дар байни 18 даста мусобиқаи кушоди волейбол оғоз ёфт. дар толори варзиши муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри Панҷакент бахшида ба 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва ибтикори шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Панҷакент оғоз шуд. тавре дар паёми шодбошии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар маросими оғози мусобиқа гуфта шуд, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр рушди варзишро пайваста зери назар қарор дода, ҳамасола барои бунёди иншооти варзишӣ, баргузории мусобиқаҳои аз рӯи намуди гуногуни варзиш кори зиёде анҷом дода мешавад. мавриди зикр аст ки бо мақсади
اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم مولانا رحمان، وظیفه‌گزاری‌های معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوم محترم رجب‌بای احمدزاده و نقشه‌چاربینی‌های مقامات اجرایی محلی حاکم دولتی شهر پنجکن در شهر و دهاتمان ده‌ها انشاءهای ورزشی بنیاد گردیده، همزمان در دایره تدبیرهای آبادانی و مناسبت 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان ساختمان انشاءهای نو و مرام ادامه دارد. مطابق نقشه چاربینی‌های بخش کار با جانان و ورزش شهر پنجکن، امروز در شهر پنجکن مسابقه کشتی والیبال برای دریافت جام رئیسی شهر پنجکن و مناسبت روز تأسیسیابی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان برگزار می‌شود. یکی از هدف‌های اساسی ما با تشکیل مسابقه‌های ورزشی این پیش از همه به تربیت جسمانی، حربی و تندرستی، آمادگی به خدمت مقدس عسکری، متحد ساختن نورسان جوانان، رشد ورزش و با این وسیله پیشگیری شامل‌شوی آنها به حزب و حرکت‌های افراط‌گرایی، بیگانه‌پرستی، دوست داشتن وطن و با مهر و محبت عملی ساختن دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت می‌باشد. در مسابقه برای جام رئیس شهر 18 دسته از تشکیلات و مؤسسه‌های شهر بین خود دوامی 2 روز سبقت می‌نمایند. غالبان مسابقه برای جای اول با جام و 12000 سومانی، جای دوم 7000 سومانی و جای سوم 5000 سومانی مکافاتانیده می‌شوند. در مجلس وسیع فعالیت شورای سابقه‌داران شهر پنجکن از روی نتیجه های سال 2024 تحلیل و بررسی گردیده، برای سال 2025 نقشه ها معین گردیده. در تالار مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن ضمن مجلس وسیع فعالیت شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکن از روی نتیجه های سال 2024 و نقشه وظیفه ها برای سال 2025 در زمینه نشاندادهای پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت و نقشه و وظیفه ها مشخص و معین شدند. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکن ابلاغ الرضایف درباره فعالیت این شورا در سال 2024 معلومات تحلیلی مفصل داد. او تاکید کرد که عین زمان در 40 تشکیلات‌های ابتدایی شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکن 1899 نفر سابقه‌داران متحد گردیده ما پیوسته برای تامین آنها با امکانات‌های اجتماعی کارهای زیادی را انجام دادیم. ماه‌های ینور و فوریه سال روان در همه تشکیلات‌های ابتدایی مجلس‌های حسابات انتخاباتی برگزار گردید و تصمیم گرفتیم که در سال 2025 فعالیت شورا باز هم هدفناک و ثمرناک گردیده برای استقبال سزاوار دو جشنواره فرخنده 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و 80مین سالگرد غلبه در جنگ بزرگ وطنی آمادگی ها روز تا روز گسترش می‌یابد. در مجلس نمایندگان تشکیلات‌های ابتدایی شورا عبدالرحمانوف عباسخان رئیس تشکیلات ابتدایی شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت جماعت دهاتی سوجینه، جمعه‌بای سنگینوف رئیس تشکیلات ابتدایی سابقه‌داران محله شفتالوزار، تویچیبای استاموف رئیس تشکیلات ابتدایی سابقه‌داران جماعت دهاتی لویق، عباس همراهزاده معاون رئیس شورای حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان به سخن برآمده پیرامون فعالیت ساحه‌های خویش گزارش دادند و همزمان تاکید کردند که باید در سال 2025 شورای سابقه‌داران مهنت در سمت بلند برداشتن فعالیت خویش و فراهم آوردن امکانات‌ها برای سابقه‌داران جنگ و مهنت و نقش آنها در رشد جامعه
тадбирҳои зарури андешанд. Дар назди иштирокчиёни маҷлис раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати вилояти Суғд Турсунбой Раҳматов сухан гуфт. ӯ бори дигар аз роҳбарияти шӯрои шаҳрии собиқадорони ҷангу меҳнат ва иштирокчиёни ин ҷаласа даъват ба амал овард ки мо бояд ҳамчун насли калонсол тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои баландбардоштани маърифати ҷомеа, тарбияи ахлоқии наслҳои ҷавон, пешгирии зуҳуроти номатлуб, ҷудошавии оилаҳо ва дигар масъалаҳое ки ба зиндагии ҳамарӯза марбут аст равона созем ва барои дастгирии фаъолияти шӯрои шаҳрӣ ба роҳбарияти шаҳри Панҷакен арзи сипос кард. муовини раиси шаҳри Панҷакен Парвина Нақибӣ дар суханронии хеш бори дигар изҳор дошт ки роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен шахсан раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода барои фароҳам овардани имкониятҳои иҷтимоӣ ба собиқадорони ҷангу меҳнат тамоми тадбирҳоро амалӣ намуданд ва дар соли 2025 ҳамаи масъалаҳое ки ба зиндагии собиқадорон марбут аст таҳти назорат ва иҷро қарор дода мешавад ва мо итминон додем ки собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳру деҳоти Панҷакен барои пешрафти ҷомеаи мо аз ҷумла тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон, мусоидат ба даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ва корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҷлили 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ саҳми арзандаи хешро мегузоранд. Дар поёни маҷлис ба як гурӯҳ ташкилотҳои ибтидоӣ ва фаъолони шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат аз тарафи шӯрои шаҳрӣ сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев маросими супоридани стипендияи президентӣ доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар толори кохи фарҳанг ба номи Олим Бобоев ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат бо иштироки муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Шабнам Раҳимзода, муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода, мудири бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Сабрина Акрамова ва дигар масъулин ҳамзамон гирандагони стипендияи президентӣ ва волидайни онҳо баргузор гардид. зимни суханрониҳои хеш баромадкунандагон таъкид карданд ки маҳз бо иқдому ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, қадришносии хонандагони болоёвқат стипендияи президентӣ таъсис гардида ҳар сол дар як маросими тантанавӣ супорида мешавад. зикр гардид ки мақсад аз ташкили стипендияи президентӣ баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва дар рӯҳии меҳанпарастиву ватандӯстӣ ба воя расидани онҳо мебошад. ҷавонон чун пайравони асили пешвои муаззами миллат дар рушду нумӯи кишвар бо дастовардҳои назаррас саҳмгузор ҳастанд. воқеан ташкили стипендияи президентӣ барои баландбардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон нақши калон гузошт ва гирандагони стипендияи президентӣ падару модарони онҳо аз ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузор ҳастанд ва ҷавонон бо шукргузорӣ аз сулҳусубот ва ваҳдату ягонагӣ таъкид намуданд ки ҳамеша бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайравони асили пешвои муаззами миллат хоҳанд буд ва дар рушду нумӯи кишвар саҳми арзандаи худро хоҳанд гузошт. ҳамин тавр дар вазъияти тантанавӣ ба 97 нафар гирандагони стипендияи президентӣ шаҳодатнома ва маблағҳо супорида шуд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов.
намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо афсарону сарбозони қисми низомӣ 05170 мулоқот барпо намуд. дар арафаи таҷлили 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шабнам раҳимзода, муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ва мудири бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Сабрина Акрамова аз қисми низомии 05170 дидан намуда бо ҳайати афсарону сарбозон мулоқот доир намуданд. дар ин мулоқот гуфта шуд ки ҳифзи марзу бӯми ватан барои ҳар як ҷавонмард қарзи муқаддас ба шумор меравад ва бояд волидайн барои сафарбарии фарзандони хеш ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо як масъулияти баланд муносибат намоянд. нотиқон ҳайати афсарону сарбозонро бо санаи фархундаи 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон табрику муборакбод намуданд ва изҳор доштанд ки бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамаи қисмҳои низомӣ барои хизмати аскарон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуданд. таъкид гардид ки ҷавонони ватандӯсти шаҳру деҳоти Панҷакент дар маъракаи баҳории даъват бо сари баланд ба сафи артиши миллӣ шомил гардида ватани азизи хеш Тоҷикистонро ҳимоя мекунанд. гузориши Муиниса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. дар доираи ҳамкориҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ӯзбекистон гурӯҳи сарбозони интернатсионалисти шаҳри Панҷакент дар чорабиниҳои гиромидошти шаҳидони ватан ширкат варзиданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. равобити дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни ҷумҳуриҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон дар соҳаҳои гуногун сол то сол густариш меёбад. дар рӯзҳои 36-мин солгарди хуруҷи нирӯҳои низомии собиқ иттиҳоди шӯравӣ аз хоки Афғонистон ва рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо даъвати созмони сарбозони байналмилали вилояти Самарқанд намояндагони шӯрои сарбозони интернатсионалисти шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии Алибой Баротов дар чорабиниҳои гиромидошти шаҳидони ин набардҳо муштаракан ширкат варзиданд. мавриди зикр аст ки пас аз истиқболи самимона аз тарафи роҳбари созмони ҷанговарони байналмилали вилояти Самарқанд Иркин Мавлонов ва ҳамсангарони онҳо намояндагони шаҳри бостонии Панҷакент дар маросими гулгузорӣ ба пояи лавҳаи шаҳидони шаҳраки Гулобод маркази тумани Самарқанд ва дигар лавҳаҳои хотиравӣ ширкат варзида бори дигар аз шаҳидони набардҳои Афғонистон бо як ифтихор ёд карданд. мавриди зикр аст ки зимни мулоқоту суҳбатҳо ва ҷамоматҳо намояндагони шаҳри бостонии Панҷакент бори дигар таъкид намуданд ки барои рушди ҳамкориҳо аз тарафи шӯрои собиқадорони интернатсионалисти шаҳри Панҷакент тадбирҳои зиёди амалӣ мешаванд ва мо тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои таҳкими дӯстӣ равона мекунем. ҳамин тавр дар ин мулоқоту суҳбатҳо пиромуни дӯстии халқҳои ду кишвар аҳамияти ташкили чунин маросимҳои гиромидошти муштараки қаҳрамонон барои тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии наслҳои ҷавон сухан рафт. тамошои ёдгориҳои таърихию фарҳангии шаҳри бостонии Самарқанд мулоқоту суҳбатҳои дӯстонаи сарбозони башардӯст хотирмон буд. бахшида ба рӯзи хуруҷи қӯшунҳои низомии иттиҳоди шӯравӣ аз хоки Афғонистон дар шаҳри Душанбе чорабинӣ баргузор гардид. дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри Душанбе 36-мин солгарди берун шудани қӯшунҳои ҳукумати шӯравӣ аз хоки Афғонистон ки охиринаш 15 феврали соли 1989 баромада буд таҷлил гардид.
چورابینی تنتنوی در نزد مجسمه قهرمان اتحادیه شوروی الکساندر میروننکو برگزار شد. در آغاز بهر پوسی خاطر شهیدان در نزد پیکره الکساندر میروننکو گلچند برگزارده شد. در چورابینی همیهنان سابق از تمام قلمروی کشور اشتراک داشتند. همچنین پایگاه نظامی 201 نمایندگان اتحادیه جنگاوران اینترناسیونالیست نیز اشتراک نمودند. اشتراکچیان در سخنرانی‌های خود تاکید نمودند که ما باید خاطره‌های نیک و کارنامه‌های قهرمانی جوانان تاجیک را که برای تامین یکپارچگی و حفظ امنیت مردم افغانستان قرض اینترناسیونالی خود را ادا نمودند جان‌نثاری نمودند یا ردار و معیوب گشتند از یاد نبراریم. این قهرمانی‌ها از خودگذشتن‌ها قربانی نمودنی حیات زمینی خود را برای حیات آرام و آسوده دیگران برای هر یک فرد بیداردل باید نمونه عبرت باشد. در فرجام باشد بهر بالید خاطری حاضرین برنامه فرهنگی پیشنهاد گردید. ساکنان محله قوقوری شهر پنجکن بنابر در گذشته رئیس شورای زنان محله مذکور ملیکова لطافت اندوهگین بوده با اهل اویله و پیوندان شادروان همدردی بیان می نمایند. تماشابینان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان می رسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر شاد و پیروز باشید.